салом алейкум тамошобинони азиз. Созе нағзен саломати хубай духтарако ҳозима шумо дар як нуқтаи савдоро тавсия метим. Навк шудаган ҳам қаборошон арзон, аксияҳои грандиозни кати ҳамаш нигоҳ кунен. Иҷода ҳам европейские, ҳам мисол куртаву болопӯшои фасон доранд. Метавонен биёен. Омада натонед рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен, дарав доставкатон мекунанд. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 7-ум ва 8-ум дарвоза мешавад. Духтаро мана 9-ум қатор аз 8-ум дарвоза ки ворид гаштед рост биёин ина 9-ум қатор диден тарафи дасти чап мешава. Дасти чап 9-ум қатор ина 3-ум контейнер мешава. Хулас биёин ина ай пеш тамошо кунен. Бовар мекунен духтарако анамин намуд блузкои фасон 70 сомон ягон ҷодаи хеле нарх нест, лекин иҷода 70 сомон хушругиша бинен. 70 сомон ина иҷода чанд моделай ҳамаш 70 сомони ҳоз дигар намудошам аст ва ёра маш мода нишон метим 70 сомон иёшама мана қисмам ҳамаш 70 сомони. Духтарако ангоркои хушру доранд. Ира бинен вадаласкои фасон сезоншон омадага ина метавонен дархост кунен даррав шумода доставка кунен. Ина 70 сомон чин намуд вадаласка блузка мебинен 70 сомон. Духтаро барои фарзандотон мегирен, мисол барои худтон мегирен, метавонен омада пеш тамошо карда бинен. Ина хел ваё доранд, безрукавко доранд. Духтарако ё чанд сомон 150 сомон безрукавкои хушру бори гуанҷу 150 сомон бинен хушругиша охи духтаро баданани намуд кожанко ҳаста акция шидай духтаро 100 сомон подростковидаям меша размерош мана 100 сомон хели нарх ягон ҷода нест. Бовар кунен духтарако рақамошон аст дар рӯи экран нависен даррав доставкатон мекунанд. Мана кожанкачора диден хушругиша нархаш 100 сомон беҳтарин нарх. Инчунин дар иҷа ин хеле шӯбачаҳо ҳаст. Шӯбачаҳотон чанд сомон? 250 дарозош 350. Духтаро иҷода чанд намуд шӯбачаҳ диден? Кӯтоҳуш 250 сомон, ана дарозош чанд сом? 350 сомон дарозош. Остиношон снимающий. Бадана вай безрукавкои дароз чанд сомон? 250 ва ё бори гуанҷу диден хушруа вай 250 сомон. Сифатошда гап нест. Духтарако бад инчунин медонен иҷода двойкои фасон астай, двойкои хушру ҳамаша 190 сомонӣ кардагиян. Акция барои кушодашавишон. Духтаро чӣ хеле гуфту магазини навай инам ҷода кадомша мебинен 190 сомона. платьётон чи? ҳам платья ина бинен ҳам платья ҳастай ҷода ҳамнам хедвойкачои фасон ҳастай. сифатошон да гап нест. Бо биён як бор худтон муқоиса карда бинен ҳам нархоша ҳам сифатоша. Нархошон 190 сомонӣ мана кадомеша ки мегирен 190 сомон. Баъдан духтаро ина хел шӯбачаҳо омадай. Ира бинен чӣ хел фасончаян ино чанд сомон? 250 сомон аз тарак дорам бо мана 350 сомай дар иҷа шумо ира 250 сомда пайдо мекунен. Айнаи двойко чанд сомай? 200. Бурук дора? Бурукошон киса дора. Ина диден вай двойкои фасон 200 сомон. Айнаи бомбероям бурук юбка дора на? Ва нигоҳ кунем бомберора. Духтаро расветка ҳастай? И бомберошона диден юбка катиай бо расветкаош ҳастай. Аз ҳисобе ки мисол ҷо камай ҳамаи борошона мондагӣ нестанд. Духтаро шумо метавонед нависен дигароша бо сурат мепартоянд. Мана 200 сомон бомбер ҳамроҳи 150 сомон 150 сомон ҳамроҳи юбкаш. Беҳтарин нарх. ҳатман омада тамошо кунен. Марамад иҷода бо жимпироям ина кардиганои хушру доштиян 150 сомон. Ана қисми болора бинен безрукавкаҳо ҳастай. ва ё чанд сомон? 200 сомон бо безрукавкаҳо ҳастай. Иҷода палтои хушру плашои фасон будай. Духтарако нигоҳ кунен чӣ хел хушруча ё чанд сомон? Кожа будай. 450 ба духтаро ира бинен дарозай қадошон ина кожниёша диден чӣ хел фасонча. Палто ҳам плаш ҳамаш 450 сомия. ҳам кожаш короткиша гирен духтаро 200 сомон дарозош ҳамаш 450 сомон. шумо бо нависеншона сурат мепартоянд. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ана баъдан ина хел ваё ҳаст. ё чанд сомон? 190. қахшруан духтаро ира бинен 190 сомон спортстилои гуччи. ина каседа дар корай метавонен ай пеш омада тамошо кунен. инчунин иҷода ҳастай анам хел дутарафа кардигано
اینا زمستانه یا غوسه که خشرو خواهن طرفی ادنتون نشه میپوشن خواهن نه طرفی فندیشه نرخش 250 سومون دیدن انتخاب ببینید دختر آخه چه خشرو انا دویکو چند 250 سومون دویکوی انگورکای هم دارن انا بعد با خلطای خشرو دارن بنا برای یگان جو رفتن نمخی خلطکای فاسون داشتن نرخشون Королевский мраморай 220 сомон блескшта гап нест духтаро қабо блеск метия фасончаяй инчунин раз продажа духтаро акция доран инҷада нигоҳ кунен двойка доран 100 сомону двойка брукушкати ҳастай баъд нехе вадаласко доран 60 сома иам ҳар ма цветош ҳастай духтаро бо шумо нависен суратоша мепартоян интихоб кунен бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад духтаро як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилобозор байни 7-8 дарвоза 9 қатор чанда 190 сомон двойка айна двойкаи болора диден духтаро чӣ хушрӯ 190 сомон кати брукошонай халат брукам доран ваям 190 сомон ваям 190 сомон хулас аҳамият доден борошон хушрӯ фасон нархошон дастрас бо маълумоти бештар аз хучон пайдо кунед рақамошон ҳаст духтаро духтаракои азиз боз як нуқтаи савдо омадем иҷара нав кушодиян бовар мекунед борошон арзон нархошон дастрас ҳозир чинема кожинкоша шумо да нишон тием нигоҳ кунед иқа хушрӯ чаанай кожинко 100 сомон диден чанд тарасветкаш ҳастай бо метавонен хичона гап занен суратошонам мепартоян баъд страничкаям доран нав кушодагиам боварӣ дорам ки дастгиришон мекунен духтаро страничкашон анамҷада атметид мекунем бидроен ҳатман тамошо кунен аз пеш бо аксияҳои зур мешава распродажаҳои фасон мешава борои хушрӯ мешава бо нархҳои дастрас нигоҳ кунен духтаро касе ки блузкои фасон гуфтагӣ буд ина диден 70 сомоне ягон ҷодай хел нарх нест лекин нуқтаи савдода шумо пайдо мекунен хоҳен биён пеш бинен хоҳен дроен страничкашона хабар гирен бозори корвонаиҷа тарафи тилобозор 7 дарвоза байни 7-8 мешавад духтаро 9 қатор мана вақте 8 дарвоза ки ворид гаштен духтаро ба 8 дарвоза ки омадед дасти чап 9 қатор биёен ан ҳамин нуқтаи савдора ба осонӣ пайдо мекунен